ин сол низ чун солҳои қаблӣ мардуми шарифи Тоҷикистон 28-умин солгарди истиқлолияти давлатиро бо дастовардҳои арзанда дар тамоми соҳаҳо истиқбол гирифтанд. Шаҳри Роғун ба хотири таҷлили бошукӯҳи ин ҷашни миллӣ ва муҳимтар аз ҳама мавриди истифода қарор гирифтани дуввумин агрегати нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо шиору овезаҳои тараннумкунандаи иқдомҳои созанда ба таври идона оро дода шудааст. Масоати умумии шаҳр 661 километри мураббаъро ташкил намуда, шумораи аҳолиаш то санаи 1 январи соли 2019 45364 нафарро дар бар мегирад. ҳангоми сайругашт дар кӯчаҳои шаҳр шиору овезаҳои тараннумкунандаи бунёдкорони ин иншооти азими аср сабади аз гулҳои гуногун дар дизайни нав сохта шуда ва дигар корҳои ободонӣ ба чашм мерасад, ки симои шаҳрро ба куллӣ тағйир додааст. кӯчаву маҳаллаҳо, марказҳои фарҳангӣ, фароғатӣ ва хизматрасонӣ дар шаҳри Роғун фазои идона дошта, сокинони он бо азму иродаи қавии созанда дар анҷоми корҳои ободонӣ саҳм мегузоранд. дар даврони соҳи 20 солӣ як зумра иншоотҳои гуногуни варзишӣ ва солимгардонӣ бунёд гардидааст. албатта 8 адад иншоотҳои наву замонавӣ барои бозии футбол, бозии волейбол дар маркази шаҳр, дар ҷамоатҳои шаҳраку девор бунёд гардидааст, ки барои оммавӣ гардонидани варзиш, рушди соҳаи футбол, соҳаи волейбол ва дигар навъҳои гуногуни варзиш албатта таъсир мерасонад. ба фаъолият шурӯъ намудани агрегати аввалини нерӯгоҳи барқи обии Роғун, ки санаи 16 ноябри соли 2018 бо иштироки бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифта буд, боиси ифтихору сарбаландии миллати тоҷик дар арсаи байналмилалӣ гардид. бунёд гардидани чунин иншооти беназири гидроэнергетикӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо заҳмату талошҳои мардуми қавииродаи тоҷик аз тамаддунофар, қавиирода ва бунёдкор будани мардуми тоҷик дарак медиҳад. дар доираи дастгирӣ аз сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи солҳои соҳибистиқлолӣ дар шаҳри Роғун иншооти гуногун аз қабили меҳмонхона, биноҳои баландошона ва ғайра сохта мавриди истифода қарор гирифтаанд. масъулин дар рафти бунёди иншооти нав ба сифати корҳои сохтмонӣ ва намои зоҳирии он бештар таваҷҷӯҳ намуданд, ки дар замина ба ҳусни шаҳр таровати тоза зам гардидааст. шаҳри Роғон рӯз аз рӯз рушд карда истодааст, ҳам аз соҳаи маориф, соҳаи тандурустӣ, соҳаи фарҳанг, ободкориҳо, иҷтимоиёт, боғ, кишоварзӣ, ҳамаи ҳамин рушд карда истодааст. дар як ба шарофияти як ҷашни миллии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки имрӯз ин бисёр ҷавон аст, ки 28 сол умр дорад, дар худи шаҳри Роғон муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ, хоб парчами миллии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, нишони давлатӣ, чойхонаҳои миллӣ, меҳмонхонаҳо, тарабхонаҳо, кошонаҳои ҳусн, ин қадар марказҳои савдо, марказҳои дилхушӣ ва аз ҳама тамоми кӯчаву биёбон ҳама гулгашт, ҳама чароғон, ҳама обод, ҳама зебо, ки мардум шабу рӯз дар зери фазои софу беғубори даврони истиқлолият, дар зери осмони софу беғубор бо тамоми хушиву хурсандии озод, бо ин қадар тифлакони зебо, ин қадар пиру барно баромада сайру гашт мекунанд. айни замон корҳои созандагӣ дар шаҳри нурофарини Роғун дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо ҷӯшу хуруш идома дорад ва хушбахтона дар ин корҳои ободонӣ соҳибкорону дигар шахсони ватанпарвар саҳми арзандаи хешро мегузоранд. дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳр 124 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки то имрӯз қисми аз онҳо аз қабили корхонаҳои дузандагӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва ғайра ба истифода дода шудаанд ва дар замина чандин ҷойҳои нави корӣ муҳайё гардидааст. тибқи маълумот соли равон истеҳсоли маҳсулоти саноатии шаҳр беш аз 99 000 сомониро ташкил намуд, ки ин нишондод назар ба соли сипарӣ 2 баробар зиёд аст. ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ бошад дар ин давра зиёда аз 11 000 сомониро ташкил намудааст. дар ин давра ҳаҷми умумии гардиши моли чакана дар корхонаҳои расман ба қайд гирифта шуда беш аз 13 000 сомониро ташкил намуд, ки ин назар ба соли гузашта 105% зиёд мебошад.
боиси қайд аст ки мардуми меҳнатдӯсту заҳматкаши шаҳри Роғун назди манзилҳои истиқоматӣ ва кӯчаву маҳаллаҳоро тозаву озода нигоҳ дошта, бо рангобори биноҳои баландошона ва дигар корҳои созандагӣ фазои идонаро барои меҳмонони дохиливу хориҷӣ таъмин намуданд. фазои идона ва рӯҳияи болидаи сокинон аз ҳисси миллию масъулияти баланди ватандорӣ дарак медиҳад. маҳз бо ба даст омадани истиқлолият ва таваҷҷӯҳу ғамхориҳои роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати Тоҷикистон давоми 28 сол дар ҳаёти иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангии сокинони шаҳри Роғун дигаргуниҳои куллӣ ба миён омаданд, ки оғози расмии корҳои сохтумонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва ба фаъолият шурӯъ намудани ду агрегати он волотарини онҳо маҳсуб меёбанд. чунки нерӯгоҳи барқи обии Роғун роҳи дурусту устувори пешрафти ҳама соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат, гулгулшукуфоии ватан ва дар маҷмӯъ беҳтару хубтар гардидани сатҳу сифати зиндагии мардум аст. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва мардуми меҳнатқарини шаҳри Роғун иқдомҳои созандаи роҳбарияти давлату ҳукуматро сармашқи фаъолияти хеш қарор дода, талош бар он доранд, ки бо заҳмати аҳлона дар ободии шаҳр саҳми сазовор гузоранд.